ана ира акция меган нигоҳ кунед паплинои доинги ғавсаки фасонак нигоҳ кунед бореки 150 сомон буд 50 сомон шудагай дар ҷои умар марамат касе дар кора ина мехе куртои фасон 50 сомони бовар мекунед 50 сомони шушташта мекунед ҳамаги 50 сомон паплинак шуд дестечхе ғавсака юшам 50 сомон ана будавен тамошо бино ини хели шарф доракоям 50 сомон размери калон майда любой хели шаста қохшрои сиёш 50 сомон духтарои хели нархи ягон ҷуда неста ишам 50 сомон вай вай тамошо бино ҷои умарда иқа арзони будаи шумо бехабар суроғара мефаҳмонам хулас гӯш кунед бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза духтар 12 дарвоза медроен аз тарафи дасти рост 9 қатор яди калта инам 5 мон намешавена ҷои умар гӯ нишонтон метиҳам мақсад инами тараф ҳамаша 50 сомонӣ кардагай ана будавен духтаро ҷои арзонша ёфтам нигоҳ кунед анам хел маечни куртои фасон сезонш омада ира бинен чӣ хушрӯбай 80 сомон ай бовар мекунед донада 80 сомон оптовиш бо арзон айно оптави кан ина марамат ҷои умар биёен любой намуд куртара бо нархи дастрас пайдо мекунед на танҳо ино арзонанд балки нигоҳ кунед италиянкои оригинали кори дастӣ доре ки 250 сомон ай куф ҷада 150 сомон ай бо оптовиш бо арзонтар мешава оптовиш мана марҳамат донада 150 сомон италиянкои оригинал ай ира бинен ҳамаш покиза кори дастӣ рафтагай инаи вариантча бо намеген вай комбинированӣ однотонникати рафтагай ира бинен бо чихо хушрӯча размеро ҳастай тамошо бино марамат 150 сомон и варианто италиянкои оригинал ана баъд дӯстони азиз як бора как нигоҳ кунеда рангакора дестен ишаишда хушрӯвай ҷои умар омадагем тамошо бино курта ай 50 сомон сар мешава ин нуқтаи савдода 80 сомон дора 50 сомон дора 150 сомон 140 сомон мақсад борошон арзон ай барои фурӯш мегирен барои хитон мегирен духтаро ҳатман бихезен биён инам болопушои лёна дидестен борои оригинал 140 сомон ай вай 300 280 кам нест ҷада 140 сомон ай суроғара гӯш кунен тамошобинони азиз баданахе трендови болопушакоям дар иҷа ҳастай бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза 9 қатор аз тарафи дасти рост ҷои умар гӯен инамин ряди калтадай 9 қатор аз тарафи дасти рост 12 дарвоза марамат ана духтаро ана михе халатои тренда ҷоша ёфтум ё оптавикан донаям бо нархи дастрас пешниҳод мекунанд ина марамат касе дар кора гилоша дестен чихо бисёр ай марамат нархиш ба ҷои ай барои ки оптавикан бор бисёр тақсим мекунанд нархо дуруст намегира озимо шумо да гап занен касе харидорай занг бизанен мефаҳмонад хулас нигоҳ кунен тамошобино халатои фасон баъд ана и ваё ҳастай двойко ҳастай двойкои ганда хушрӯай ай халат чам ҳастай двойкошон 150 сомон ай як бор хитон бинен бифаҳмен муқоиса кунен 150 сомон бовар мекунен намхе двойкои фасонаки хушрӯак ана баъд инчунин ини қисма нигоҳ кунен духтаро и халатоша иам 150 сомон ая 150 сомон ана баъд дӯстони азиз бори хушрӯи дигаре ки мехоҳам нишон диҳам ана мехе туркменкои ай 120 сомон бовар мекунен хушрӯги ёра дестен 120 сомон ай ана мехе туркменкои фасон материалш бо лён ай марамат лён бо медонед чӣ доранд ана хеле болопуш доранд 140 сомон ай хушрӯги болопушакошон ай дестен тамошобино ҷои умар омадагем ино оптаби кан леки донаям бо нархи дастрас пешниҳод мекунам бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза тамошобино 12 дарвоза аз тарафи дасти рост ина марҳаматсази шоира аз тарафи дасти рост тамошобино 12 дарвоза ряди калта мана марҳамат ҷои умар гӯя нишонтон мекунанд ҷои арзони анам хел либосако бовар мекунен ҷоя куртаи 50 сомон сар мешава ина биёен бо бинен хитон ҳе духтарако и арзонира бинен и фасонира бинен охи нигоҳ кунен инам хеле кофтучко 30 сомон ай бовар мекунен 30 сомон ине моделша бинен бо чихо хушрӯча ҷо якай алишер омадагем ганда бороша арзон тамошобино беҳад хушрӯвай бо ҳамаш бори бишкекай диден духтаро чихо хушрӯча ҳамаги 30 сомон кофтучка моделакора нигоҳ куненда чихо бисёр ай тамоми моделош инами тараф ҳамаш 30 сомон ай ишаишта фасонан ина ишаишта фасонай бо инчунин доран сеташ 100 сомон ай ёш размерои калон ай ина ё сеташ 100 сомон ай ина қисми поира биненда сеташ 100 сомони ай тамошобино суроғара мефаҳмонам тона бихезем биёен барои доставка боша ман рақамошона мемонам занг бизанен бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза 9 қатор аз тарафи дасти рост
میدونن نهم خطر از طرف دست راست ریدی کالتا دایان من سرفان چیکاتی بروکش باشه همگی 55 سومونای همه بروشون کو گنده ارزونای من مرا در کارتون باشه بیاین این همی کوفچکورا فاسونی شدیدن بوری بیشکه کایبو акция калон 100 сомне я 120 сомне 40 сомон тамошо бино нигоҳ кунен материалш чихо хушуча духтакшам аҷоиботай нархш боша ҳамагӣ 40 сомон ини вариант шам аст ира бинен дига хелай манаиш дига хелай мақсад бисёрай вариант мана биёин бо аз наздик бинен ҳамагӣ 40 сомон кофтичкои фасони хушрӯ дар ҷои акай алишер ҳоз суроғашона мефаҳмонам навора диден ҳатман биёин ина боша 30 сомона бовар мекунед 30 сомона дорад ва 3 та 100 сомона дорад манаи варианто 3 та 100 сомона бинен чиха 3 та 100 сомона ам чиха хушрӯча инеё 3 та 100 сомона хулас бозори корвон тарафи طرف تیلو بازار دخترا 12 دروازه نهم قطار از طرف دستی راست نهم قطار اینا بخزن بیاین باری ارزان ترین از جای اکای علیشر خریداری کنین акция ки ҷада рафта сайку ягон ҷода неста нигоҳ кунед чихо хушрӯча брукошон кати анамахел сарафанчикои фасон сиёшам астай анамахел чомна серишам астай каседа дар кораи моделакоша бинен чихо хушрӯй ай ҳамин размери майда сар карда то размерои синфои 10-11 астай нархш ҳамагӣ ини михели двоика 55 сомон бовар мекунен 55 сомони нархе ки дар ягон ҷо нестай бу материалшам қа хушрӯй ки ино пад намезананд манаи қисма нигоҳ кунеда чанд намудуш астай маҳрамат кадомеша мегирен брукошон кати намхе сарафанчико брукошон кати ҳамагӣ 55 сомон гуфтастам ку ҳам размерои майда дора ҳам размерои синфои духтарои синфои болои то синфи 10-11 размер астай мақсад 55 сомон бори арзонтарин дар ҷои акай алишер бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза тамошо бино аз тарафи дасти рост риади калта мешава ина биёен ҷои арзонтарина ира бинен ҳам хушрӯай моделакош аҳамият додастен ҳамаш ҳархелаяй нархш боша ҳамагӣ 55 сомонаи шок